Ати корҳои асоснокунии техникӣ ва лоиҳакашии нерӯҳои барқии оби Шуроб бо иқтидори 1000 мегаватт дар дарёи Вахш. ин аз Роғун поёнтар байни нерӯҳои Норак ва Роғун. Санобод бо иқтидори то 500 мегаватт дар 3 марҳала дар дарёи Панҷ, қисмати ноҳияи Рӯшон ва Чарсем, дар дарёи Ғунди ноҳияи Шуғнон бо иқтидори 14 мегаватт бо дар назардошти бунёди хатти интиқоли барқ ва дигар инфраструктураи зарурии интиқол ва тақсимоти барқ тезонида шуд. Сеюм, дар робита ба амалисозии лоиҳаҳои сохтмони хатти интиқоли барқи Касаҳазор ва аз навпайвастшавӣ ба низоми энергетикии Осиёи Марказӣ барои дар 7 соли оянда